Подписчикои азизи, меҳрубони ма, ҳаматонда бегоҳӣ ба хайр гем, хайр мешавад. Ма чанд рӯз шид, тамошобино, бовар мекунед, инами куни почаам дар мекунад, инами анамҷаи почайку, анамҷаи поча дар мекунад. Хулоса, рӯзи гузашта ми бишинам, бихезам, баргашта наметавонам, намедонам айру че. Рӯзи гузашта ма айнан пластири компания Фаберлик часпонда будам. Часпонда будам. Вообще имрӯз ман чувствовать накардам, ки почаи ма дар кунад. Ин честно, честно гуфтестам, ман ҳеҷ рӯз намеда, итанисм шав кезм бугу. 11 0 16, короче. Ҳозир бо як тариқа мечаспонам, саҳарӣ нишонтон медам, ҳозир часпондан ман видео мекунам, саҳар нишонтон медиҳам. Хулоса, тамошобино, и инам хари дая пачка, дая пачка чандта дора, моира? Панҷта дора, 10-та дошта, ина 10-та дора, 5 рӯз истифода мебаред, да. Инай халия, инами халия, короче, инами ҳардаш як пачка даида барои ҳарди поча. Наклейкаша мекане, тамошобино. Инай халиякша ай салафан мегире, инам хе мечаспоне. Инам хе куни початона мемоне. Инам хе куни почара мемонем. Шам меканам ози. Дидена, чӣ сафеда, ки хушрӯай. Тамом. Тамом. Ҳакля бисёриё да ина иҷаи поча мекунанд. Ма куни почам дар дора охи. Инам ҷамда мечаспонам. Инам ҷаи почам часпондам. Субҳ бахайр, тамошобино. Ина рӯз шид, мегирем аки ира. Диден? Саб сафед буда. Ина димаш. Ина. Ҳамаи ҳами дармандиҳои узи бадани почаи мо, ай ҳами бигем, ки даже одами фарбе ҳам хароб мекунад. Ака да як рӯз не. Ҳами чанд солае ки ҳастем, масалан, ман 31 солаам, бояд 31 рӯз бикунам. 31 рӯз мекунӣ, ҳам хароб мекуна, ҳам бигем, ки лишний жира мегира, ҳам варикозда фоида дора, ҳам ҷигара сиёҳиша мегира, ҳамаш ҳами тариқи поча мекаша, мегира. Беҳад чизи хушрӯ. 2 рӯз шид, почам дар намекунад. Обязательно заказ кунен, доставка по всей Россия, Тоҷикистон, ҳамаи ҷо дорем. Кор кардан хоҳем, дар кор қабул мекунем тона. Шумоям инам хеле чизоро бепул мегирем.